бале, ислом дар ҳақиқат ин дини сулҳудӯст, фаҳмкунӣ, осудагӣ ва меҳру муҳаббат аст. бале, ин дуруст аст. вале агар вазъият каме тезу тунд шавад, дигар қарорҳо ба кор бурда мешавад, дигар қонунҳои Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло. лекин мо имрӯзҳо аз ин ифтихор надорем. Мо шарм медорем. мо исломро ҳар гуна тасвир кардаем. ҳатто мусалмонон аллакай раҳгум задаанд. исломи ҳақиқӣ кадом аст? аллакай ҳеҷ кас намедонад. мусалмонон, валлоҳи, мусалмонон шубҳа доранд аз паёмбари Аллоҳ. мо метарсем, мо дардаҳшатем. аллакай аз номҳоямон шарм медорем. мусалмонон номҳоямонро пинҳон мекунем. чаро? барои чӣ? Ки аз номи мо дида номи беҳтаре дорад? Ки? Бигӯед. намехоҳам мусалмон буданамро бифаҳманд. чаро? чунки дар як кунҷаки дил ман шубҳа дорам. ман ба ин боварӣ аниқ надорам. мушкилиҳои даруниямон аз мушкилиҳои беруниямон бисёртаранд. як бор ба гирду атроф нигаред, бубинед ки мусалмонон ба чизҳои бовардоштаашон чӣ гуна рафтор мекунанд. валлоҳи ин ҳайратангез аст. ҳайратангез аст. хоҳиш мекунам маро бубахшед. ман хело мутаассифам ки ин суханро барои мисол истифода мебарам. ин танҳо барои фаҳмо буданаш. масалан 20 сол қабл ҳамхӯбагии мард бо мард хело ва хело нописанд ва номаъқул буд. онҳо ҳатто ҷашн мегиранд. намедонам ин ҷойҳои шуморо, лек дар Сиднеи мо онҳо ҷашнҳои худро мегузаронанд. шумо дидаед инро? ҷашн мегиранд, менавозанд, мерақсанд, истироҳат мекунанд, чунки ин чизест ки ӯ ба ин бовар дорад. пеш мо дар ҳолу аҳволи онҳо механдидем. ҳозин бошад баръакс. чаро? чунки онҳо ҳамеша мекунанд чизеро ки ба он боварӣ доранд. онҳо фидокорӣ мекунанд дар чизи бовар доштаашон, лек мо фидокорӣ намекунем. мо маслиҳат кардан мехоҳем. мо мегӯем ки бародар бояд оқилона амал кунем. кадом оқилона? ин дини ман аст, ин исломи ман аст, ин номуси ман аст, ин шарафи ман аст. барои ин зиндагӣ мекунам ва барои ин мемирам. дар бораи чӣ маслиҳат кардан мехоҳӣ? оиди дини Аллоҳ ё суннати паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам? баҳри чӣ? не, дар ҳақиқат аз барои чӣ? ман дар ду по рост истода мемираму дини Аллоҳро барқарор мекунам, аз он ки ба зону зада зиндагӣ кунам. мо ифтихор надорем аз динамон, аз паёмбарамон, намефахрем аз суннатамон. аз ҳамин сабаб мо мушкилиҳои зиёд дорем. лек мо аз ислом дида ҳеҷ чизи беҳтаре надорем. ва агар валлоҳи қарори беҳтари дигаре мебуд, агар ягон роҳи дигари беҳтар аз ислом мебуд, ман инро аллакай дарк мекардам, лек роҳи беҳтари дигаре нест. роҳи беҳтаре нест. ба дунё нигаред, бо ангушт ҳама тарафро нишон диҳед. одамон фикр доранд агар мо аз ислом халос шавем, аз мусалмонон халос шавем, ҳамааш хуб мешавад. наход ки бигӯяд давлатеро ки он ҷо касодӣ афзоиш намеёбад, он ҷо одамон бехатаранд, таҷовузи кӯдакон афзоиш намеёбад, он ҷо худкушӣ ва бачапартоӣ афзоиш намеёбад, нишон диҳед. дар куҷо? ҷинояткорӣ афзоиш намеёбад, нишон диҳед. дар куҷо? бо ангушт нишон диҳед. дар куҷо? дар куҷо? лек мову шумо ҳалли инро дорем. мо давои инро дорем. мо дини Аллоҳро дорем ки тамоми мушкилҳои одамиятро ҳал мекунад. лек мо аз дини худ шарм медорем. баҳри чӣ зиндагӣ дорӣ? валлоҳи мусалмонон шарм медоранд. албатта дар ҷомеа ман ин хел намегӯям, ба номусалмонон ин хел намегӯям. илтимос бародарон, маро нодуруст нафаҳмед. мо муҳаббат, ҳикмат ва хиратмандиро нишон медиҳем, чунки ин ҳам суннат аст. ин ҳам моро пайваст мекунад бо расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам. лекин мо бояд чизҳои васеътарро муоина кунем. маро бештар азоб медиҳад вақте мусалмонро мебинам ки ба фармони Аллоҳ шубҳа дорад, аз он ки номусалмонро мебинам ки намедонад инро, намедонад паёмбарро, намедонад Қуръонро. ӯ гумроҳ аст. ва ин хелодам, валлоҳи маро ин хелодам нороҳат намекунад. лек мусалмон ҳатто номи Муҳаммад дорад, вале ба фармонҳои Муҳаммад шубҳа дорад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. ва мо чӣ шудааст? магар ту чизи беҳтаре дорӣ? шумо шунидед ки мусалмонҳо занҳои худро мепӯшонанд. ин зулм аст. онҳо чӣ кор доранд? онҳо ба сарҳои миёна баргаштаанд.
наход мо занҳоямонро пӯшонидем, инро акнун пуф кардем, тамом. Мо занҳоямонро мепӯшонем. Чаро онҳо бояд рӯйҳояшонро пӯшонанд? валлоҳи ин ҳайратангез аст, тааҷҷубовар аст. имрӯз бародаре бо занаш сурат мегираду дар ватсап мемонад дар сурати асосӣ боз чунин: мо ошиқем, мо ана ҳамин хелем, ман ва ҳамсарам, ту ва ҳамсарат. хело хуб, машоаллоҳ. бале бародар, дар сурати асосӣ кушода мемонад ва ӯ медонад, ҳар марде ки ин суратро бинад ба зани ӯ нигоҳ мекунад ва ӯ медонад. ӯ розӣ аст? номус ҳеҷ намондааст. чаро ӯ бояд рӯяшро пӯшонад? ва хело аҷиб аст ки ҳар як одам, ҳар яке дар рӯи замин медонад ки ҳар чизе ки қимат аст ҳимоя карда мешавад, яъне пинҳон аст. пулҳоятро дар куҷо мемонӣ? Дар пеши тиреза? ҷавоҳиротро дар куҷо мемонӣ? Дар пеши тиреза ки ҳама бубинанд, дар куҷо мемонӣ? пинҳон мекунем дар сейф, бо калид, дар қутии сиёҳи чоркунҷа. инро ҳамаамон мефаҳмем. бародар, ин қиматбаҳост, ин тиловорист. пас бидон ки занҳои мо барои мо аз пул ва ҷавоҳироти ту дида қиматтаранд. мо занҳоямонро мепӯшонем, чунки аз ҳама қиматбаҳо барои мо онҳоянд. аз ин сабаб мепӯшонем. онҳо мегӯянд асрҳои миёна. بسم الله الرحمن الرحيم نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله عز وجل به الغمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. алҳамдулиллоҳ бародарону хоҳарони исломиям, чӣ гунае ки мо шунидем, бародарамон муҳаммад гуфт оиди тобеъ шудан ба аллоҳ ва паёмбари аллоҳ ин хело муҳим аст барои ҳамаамон. бетобеият одам ба хушӣ ва он чизе ки аллоҳ ба ӯ омода кардааст намерасад. шумо наметавонед карда он кореро ки аллоҳ аз шумо онро мехоҳад. бародаронам, инро ҳозир давом медиҳем, яъне ки ба мавзӯъ чуқуртар меравем. мо бояд инро бифаҳмем ки дини мо ба куллӣ аз тобеият ва итоат вобастагӣ дорад. вобастагӣ дорад аз имони комил ва эътимод. дар ҳақиқат бародаронам, вақте ки оиди худогоҳӣ гап мезанем, чаро одамон намудашонро иваз мекунанд? чаро одамон ҳар гуна тасаввурот доранд оиди кӣ буданашон, ё ин ки худмуайянкунияшонро иваз мекунанд, кӣ буданашонро ва ба кӣ тааллуқ доштанашонро, чунки одамон дар ин дунё эҳтиром доштанро мехоҳанд. барои чӣ одамон тарзи муайяни либосро мепӯшанд? агар касеро бипурсам: бародар, чаро маҳз ин либосро пӯшидӣ? чаро маҳз ин бренд ё ин лейбл, чаро маҳз ҳамин стилро интихоб кардӣ? одатан одамон мегӯянд ки бародар, ин ба ман маъқул аст. ман инро мепӯшам, чунки ба ман маъқул аст. дар асл онҳо намепӯшанд. масалан, чармиро намепӯшанд барои он ки ба онҳо маъқул аст. инро мепӯшанд, чунки ба дигарон маъқул аст. масалан, дар ҳар як мағозае ки либос, пойафзол ва ғайра фурӯхта мешавад, кадоме аз ашёҳои дохилии мағоза аз ҳама муҳимтарин аст? оина. чаро худро дар оина мебинӣ? чунки мехоҳӣ бубинӣ ки дар чашми одамон чӣ гуна метобӣ. маро чӣ гуна мебинанд? мехоҳам бубинам вақте ки одамон нигоҳ мекунанд чӣ хел мебинанд. матои ин либос ба ту маъқул аст ё ранги либос ба ту маъқул аст? ин ҳамааш аз худогоҳии туст. ва ин худогоҳӣ рост аз имон, яқин ва эътимоду боварии худи ту мебарояд. аз эътимод, аз боварӣ. ба чӣ бовар дорӣ? ба чӣ итоат мекунӣ? эҳтиром чист ва аз куҷо мебарояд? ба ин саволҳо ҷавоб диҳед. бояд ба ҳамаи саволҳо оиди худогоҳӣ ҷавоб дода метавонед. бародаронам, дар замони мо ҳар як шахс эҳтиром доштанро мехоҳад. мехоҳем ки дӯстамон доранд, мехоҳем ки машҳур бошем, мехоҳем ки моро қадр кунанд, мехоҳем ки одамон ба мо нигоҳ кунанд. ин ҳиссиёти табиӣ дар инсон аст. лек мушкилӣ дар он аст ки роҳе ки мо шумо интихоб мекунем, ин роҳе нест ки аллоҳ субҳанаҳу ва таоло ба мо нишон додааст. ин роҳи паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам нест. баръакс, дар замони мо вақте дар ҷустуҷӯи эҳтиром мешавем, онро дар куҷо меҷӯем?
мо онро меҷӯем дар он ҷоҳое ки масалан дар ҳар як ҷой, дар ҳар як ҷамоат ҳастанд касоне ки мо онҳоро алит мегӯем, касоне ки калонӣ мекунанд. Дар либоса масалан, чӣ дар айни замон зебо аст ё дар пойафзол, кадомаш зебо аст, ки инро муайян мекунад? Чӣ ҳозир дар муд аст? Дар баҳор чӣ либос зебо мешавад, ки инро муайян мекунад? Масалан, дар тамоми дунё маълум аст, ки Париж пойтахти муд ба ҳисоб меравад. ҳамаи ин брендҳои машҳур ва лейблҳо дар Аврупо ҳастанд. Шояд ки дар Америка бошад, Аллоҳ беҳтар медонад, аниқашро намедонам, лек дар замони мо Париж дар ҷои аввал аст. ҳамаи он тақлидгарон, брендҳо, машааллоҳ, одамо шишта тасвир кашида муайян мекунанд. Хуш, дар ин сол пахтагӣ, дар ин сол ранги кабуд. Ҳатто валлоҳи як чизи оддӣ, масалан риш. Ба наздикӣ бо як бародар дар ҳаҷ вохӯрданд. Ин ҳозир дар муд аст. Ман каме пеш инро фаҳмидам, ки ҳатто риш дар муд аст. То ин ки ба ҷанговар Коннор Макгрегор монанд шавӣ, боз ин хел бо риши калон, бо мӯйлаби калон, субҳоналлоҳ, кадоме аз алидҳо, кадоме аз муайянкунандагон муайян кардааст, ки ҳозир ин дар муд аст. Ва субҳоналлоҳ, ҷавони мусалмонро мебинам, ки риш мондааст, чунки дар муд аст. Акнун риш мондан хуб аст. Акнун риш мондан хело диққатҷалбкунанда шуд. Субҳоналлоҳ. Аллоҳ моро бо эҳтиром кард. Аллоҳ ба мо қувват бахшид. Аллоҳ моро дар чашми дигарон боло бардошт, танҳо бо шарофати ин дин. Ва агар мо эҳтиромро дар чизи дигаре биҷӯему, на дар ин дин, Аллоҳ моро паст мекунад. Ва имрӯзҳо, бародаронам, ин чиз ба мо рух дода истодааст. Имрӯзҳо мо эҳтиромро дар либос меҷӯем. Имрӯзҳо мусалмонон эҳтиромро дар пойафзол мебинанд. хоҳарон имрӯзҳо эҳтиромро дар сумкача мебинанд. Сумкачае ки бо худ дорад. Телефони мобилие ки дорем, дар он эҳтиромро меҷӯем. Ва бо мо чӣ кор кард Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло? Аллоҳ мусалмононро паст кард. Акнун аз ҳама хуни арзон дар мост, аз ҳама номуси арзон дар мост, аз ҳама одамони арзон моем дар ҷаҳон, одамоне ки ҳеҷ аҳамияте надорем. Миллионҳо мусалмонон мемиранд, лекин дар ахборҳо нест. Вале агар як номусалмон бемирад, ҳамаи ахборҳо, ҳамаи маҷаллаҳо аз ин пур мешавад. Касе дар Париж вафот кард. Кадоме аз ҳуҷуми террористон вафот кард. Лекин миллионҳо мусалмонон ҳар рӯз мемиранд. Ҳеҷ кас парво надорад. Онҳо ҳеҷ аҳамияте надоранд. Ва ҳеҷ вақт фикр накунед, ки ин пастии мо аз он сабаб рух медиҳад, ки душманони мо хело боқувватанд. Ин пастии мо аз он сабаб аст, ки мо сарчашмаи эҳтиромро партофтем. агар хоҳӣ эҳтиром дошта бошӣ бародарам ё хоҳарам, ягона роҳи эҳтиром пайдо кардан ин роҳи Аллоҳ азза ва ҷал ва суннати паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мебошад. о Аллоҳ мадад бикун то ба шунидаҳоямон амал кунем. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك